зайнаб дар дами сақароти марг қарор дошт. нафасаш гирифта хаёл мекард ки ҳамин лаҳза ҷонаш аз танаш мебарояд. аммо ҷонаш намебаромаду устухонҳояш аз дард шарақоз мезаданд. ҷонкании марг хеле мушкил буд барояш. бобояш мегуфт ки шахси мурда истода гумон мекунад ки пӯсти ӯро зинда ба зинда пӯст канда истодаанд. зайнаб ба духтари ягонаву меҳрубонаш ки болои сараш истода зор зор мегирист нигоҳ карда рости гапро гуфтан мехост. аммо ҳатто дар дами марг гуфтани ҳақиқат барояш рашковар буд. намехост ки нилуфар ҳақиқатро фаҳмаду баъди маргаш ӯро бобадӣ ба ёд биёрад. аммо ин сирро ба гӯр бурдан ҳам барояш гаронӣ мекард. боз хомӯш шуду ба дарди ҷонканӣ сабр кард. аммо азроил ҷони ӯро ба зудӣ гирифтанӣ набуд. шояд ӯ ҳам интизор буд ки зайнаб дар дами марг рости гапро ба духтараш иқрор шавад. зайнаб муддати 3 рӯз на мурда буду на зинда. сабраш ба охир расиду дастони нилуфарро бӯсакунон гуфт: оҳ духтари ширинам, азизтарин одами ман, пешам бинишин, гапе дорам. лабай очаҷон, гӯш мекунам шуморо. маро танҳо нагузоред. ман бе шумо чӣ кор мекунам? одамӣ ҳама миранда аст ва ту баъди марги ман танҳо аз худо талаб кун ки туро дар паноҳаш нигаҳ дорад, барои мани гунаҳгор бошад. фақат як дуо куну халос. дуои ту барои ман беҳтарин ҳадия аст. модарҷон, чаро ин тавр мегӯед? ман пеши ту гунаҳгор ҳастам духтарам. забонам намегардад ки рости гапро ба ту гӯям. 28 сол боз ман ин сирро аз ту паноҳ медоштам. модарҷон, ин чӣ гап аст худаш? бале духтарам, ман назди ту гунаҳгор ҳастам. агар ҳақиқатро нагӯям, фардо дар гӯр мункару нанкир аз ман ҷавоби ин гуноҳамро пурсон мешаванд. нилуфари азизам, ман туро гӯё бо зӯрӣ аз модари аслият гирифтаам. модарҷон, ин чӣ гапи нав аст? бале духтарҷонам, ман модари ҳақиқии ту нестам. модарҷон, шумо чиҳо гуфта истодаед? зайнаб он шаби зимистони қаҳратонро ба хотир овард. шавҳараш зани дуюмашро ки моҳи охирини ҳомиладориаш буд ба хонаи зани якум оварда гуфт ки зайнаб, ман дигар пули иҷораи хонаи гулдастаро дода наметавонам. иҷозат деҳ ки ӯро ба ин ҷо гирифта биёрам. охир ӯ ҳомила аст. зайнаб аввал бо шавҳараш ҷанҷол бардошт. аммо баъд ба сараш фикре омаду гуфт ки майлаш, ӯро ба хона биёред. зайнаб муддати 17 сол бо шараф зиндагӣ карду соҳиби фарзанд нашуд. аммо шараф ки ӯро дӯст медошт ба ҷудошавӣ розӣ нашуд. аз зани якумаш пинҳонӣ зани ҷавон гирифт. гулдаста зуд ҳомиладор шуд. аммо шарафро аз ҷои кораш ихтисор карданду ӯ маҷбур шуд ки гулдастаро ба хонааш биёрад. гулдаста дар ятимхона ба воя расида касе надошт. онҳо бо шараф тасодуфан дар боғча шинос шуда буданд. он рӯз аз тарафи коргоҳи шараф барои кӯдакон тӯҳфа бурданду он ҷо гулдаста бо як дидан мафтуни чашмони шараф шуд. шараф ҳам нигоҳҳои гарми духтарро дида дарк кард ки ӯ ба ин духтараки ҷавон писанд омадааст. кайҳо мехост ки пинҳонӣ аз ҳамсараш зани дигар гирифта худро барои фарзанддор шудан ё нашудан бисанҷад. баъди никоҳи мусулмонӣ барои гулдаста хонаеро иҷора гирифта буд. гулдаста зандории шарафро медонист, аммо зидди зани дуюм шудан набуд. баъди ҳомиладор шуданаш гулдаста сахт хурсандӣ мекард. медонист ки шараф солҳои сол дар ҳаққи фарзанд сӯхтаву пухта гаштааст. вақте ки гулдастаро шараф ба хонааш овард, дар дами дар зайнаб кундошашро дидан замон гӯё тарсид. дилаш алов гирифта аз рашк месӯхт. аммо сирашро бой надода онҳоро ба хона пазироӣ кард.
гулдаста ҳис кард ки зайнаб ӯро сахт бад мебинад. бо ҳарос ба чашмони зайнаб нигарист. дар он алангаи рашку нафратро пайхас кард. аммо дар паҳлӯяш шарафро дида каме тасалло ёфт. соат ба соат таваллуд карданаш наздик мешуд. он шаб чунон барф борида буд ки ба берун баромадан имкон надошт. соатҳои тахминан яки шаб гулдаста аз ҷогаи хобаш додгӯён бедор шуда зуд зуд нафас гирифта зайнабро ба ёрӣ хонд. зайнаб ҳаросон ба ҷогаи гулдаста давид. шавҳараш он шаб дар шаҳр буд. ба хонаи хоҳараш ба меҳмонӣ рафта бо сабаби зиёд боридани барф ба деҳа наомад. зайнаб дар ин нимашабӣ намедонист ки аввалин ёрии тиббиро ба гулдаста чӣ тавр расонад. ба хонаи ҳамсояаш ки пири солдида буд давида рафта ӯро барои кӯмак фарёд кард. аз пешонии гулдаста арақи сард мешориду нафасаш тангӣ мекард. зорӣ мекард ки зудтар тифлро аз шикамаш гиранд. кампири таҷрибадида ба зайнаб гуфт ки зудтар дар рӯи фарши сард 2 метр матои пахтагин партояду гулдастаро ба пушт хобонда дастони ӯро молиш диҳад. зайнаб гулдастаро ба пушт хобонида дастонашро молиш дод. ҳатто дар ҳамин лаҳза ҳам зайнаб рашк мекард ки ҳамсари шавҳараш аз одами дӯстдоштааш фарзанд таваллуд мекунад. гулдастаро чашми дидан надошт. дар дил аз худо зорӣ мекард ки зудтар ҷони гулдастаро бигираду шараф танҳо ба ӯ тааллуқ дошта бошад. кампир то соати 3 шаб кӯшиш кард ки гулдастаро таваллуд кунонад. аммо ҳолати гулдаста бадтар мешуду рангу рӯяш пахтабарин сабсафед канда буд. фақат мемурам мегуфту халос. кампир аз зайнаб хоҳиш кард ки зудтар ба ноҳия ба мошини ёрии таъҷилӣ занг занад, чунки шояд гулдастаро аз марг наҷот дода нашавад. охир аз рангу рӯяш маълум буд ки фишори хунаш баланд шудааст. кампир намедонист ки гулдаста аз модараш ирсӣ бо дарди диабети қанд ба дунё омадааст. ин лаҳза қанди баданаш баланд шуда ба дил фишор меовард. тифл бошад, даруни шикамаш дасту почак зада дунёи рӯшанро ҳарчи зудтар дидан мехост. аммо дигар зери гулдаста намерасид ки барои зинда мондани худу тифлаш мубориза барад. зайнаб гӯширо гирифту ба мошини ёрии таъҷилӣ занг задан хост. аммо боз рашк гулӯгираш карду дар дил гуфт ки мон мурад мурдан гирад, аз ин мор зудтар халос мешавам. ба кампир омада гуфт ки ба мошини ёрии таъҷилӣ занг зад. аммо аз ноҳия гуфтанд ки барф зиёд боридаасту ҳаракати мошин ба деҳаи дурдасти онҳо хавфнок аст. кампири ҳамсоя дид ки аҳволи гулдаста тамоман марговар аст. ба зайнаб гуфт ки як бори дигар кӯшиш мекунанд. аз гулдаста зорӣ кард ки охирин бор барои зинда мондани тифл зӯр занад. баъди 5 дақиқа бо азоби зиёде тифл гирьякунон ба дунё омад. ин гирьяи тифл ба дили зайнаб рӯшании тозае бахшиду аз худо дар дил зориву тавалло мекард ки гулдастаро зинда намонад. он гаҳ ҳам соҳиби фарзанд мешаваду ҳам шавҳараш фақат бо ӯ мемонад. тифл духтарча буд. зайнаб аз хурдиаш як лӯхтакеро дӯст медошт. номи ин лӯхтакашро бо меҳрубонӣ нилуфари ман мегуфт. тифлро ба оғӯшаш зер карду зери лаб гуфт: нилуфари ман, ту фақат аз ман ҳастӣ. вақте ки лӯхтакашро духтари ҳамсоя шикаста буд, зайнаб аз болои девор парида духтаракро ба замин афтонда мӯйҳояшро кашиду то дилаш ором шудан ба рӯяш шапотие фароварда буд. он вақт модараш ӯро ҷазо дода лӯхтаки шикастаро бурда дар аловхона партофт. аммо зайнаб шабона рафта лӯхтаки шикастаро оварда бо матоъҳои ҳархела пӯшониду даруни ҷогааш то субҳ гирья кард. инак тифли зинда дар оғӯшаш он рӯзҳои кӯдакиаш ба хотираш омаданду якбора номи ӯро нилуфар гузошт. гулдаста баъди тавлиди тифл бемадору беҳол, чашмонаш пӯшида хоб буд. кампир бо хавотирӣ гуфт ки ҳоло ҳам гулдаста дар ҳолати хунравӣ қарор дорад.
ва оқибаташ шояд бо марги ӯ анҷом ёбад. То субҳ ӯро як бало карда ба беморхонаи ноҳия бурдан лозим аст. Зайнаб кампирро ором кунонида гуфт ки ба шавҳараш занг задааст. ҳамин замон ӯ расида меояд. майлаш духтарам, ман як ба хона рафта набераҳоямро хабар гирам. ту ба гулдаста як шакарчой тайёр карда де, қувват гирад. аммо Зайнаб дар банди рашку ҳасад ба ҷои шакарчой ба гулдаста оби хунук дода маҷбурӣ аздаҳонаш рехт. ман ку дар оташи рашк сӯхтам, ту аз ин оби хунук дилу ҷигарат кафида мурӣ. зери лаб гуфт Зайнаб. гулдаста ҳатто ёрои гуфтор надошт. тамоман бемадор буд. Зайнаб ӯро ба ҳоли худ гузошту барои тифл шир гарм карду кам кам бо қошуқча ба таҳони ӯ дусе қулт чаконид. аз соати аввалини таваллуд ба ин кӯдак меҳри сахт пайдо кард. гулдаста нола мекард ки мемурад. кампири ҳамсоя баргашта пешонии ӯро даст карда гуфт ки табаш сахт баланд аст. аммо Зайнаб гуфт ки дар ин барфи сард ҳатто дар кӯча аробае нест ки гулдастаро ба беморхона баранд. соатҳои тахминан 11 нисфи рӯзӣ аз хунравии зиёде гулдаста рӯи тифлашро надида ормонӣ аз олам гузашт. Зайнаб дар дил шодӣ мекард ки аз рақибаш халос шуд. тифл акнун аз ӯ мешавад. аммо дар назди шавҳару дигарон худро ғамгину парешон вонамуд карда дод мезад ки гулдаста сари фарзанд рафтааст. Шараф баъди баргаштан аз шаҳр шоҳиди марги гулдаста шуд. дере нагузашта хандаи тифл ба хонадони онҳо сурур бахшиду гулдастаи ғӯрамаркам аз ёди Шараф рафт. Зайнаб бо муҳаббат Нилуфарро калон мекард. барояш тамоми неъматҳои дуньёро муҳайё месохт. бо шавҳар маслиҳат карда он ҳавлӣ дар деҳа бударо фурӯхтанду кӯчида ба шаҳр омаданд. Зайнаб зарраи азоби виҷдон намекашид. аммо ҳоло дар дами сақароти марг он шаби зимистонӣ ба хотираш омада азоби виҷдонаш медод. ин нақли талхи модар Нилуфарро ҳам ба ғазаб оварду ҳам ба тааҷҷуб. ҳеҷ бовар намекард ки азизтарин шахси ӯ ба ин гуна кори носавоб қодир бошад. оҳ очаҷон, ман ба ин суханони шумо бовар карда намехоҳам. шумо барои ман ягонаед. духтари азизи ман, азоб дорам. ҷонам зудтар аз танам ба дар намеравад. ин ҳама азобҳои гуноҳи содир кардаам мебошад. шояд ҳамон вақт ба беморхона сари вақт занг мезадам, гулдаста наҷот меёфт. шояд модарҷон, тақдир будааст. ман танҳо шуморо дӯст медорам. Шараф соли пештар бо сабаби бемории домана ки ногаҳонӣ гирифтор шуда буд, ин дуньёро тарк карда аз ин сир бехабар рафта буд. дастони модар якбора хунук шуданду чашмонаш беҳаракат монданд. Нилуфар дасти ӯро фишурду дод зад. оҳ модарҷон! шавҳараш бо муло омада Нилуфари гирёнро аз болои сари Зайнаб бо зӯрӣ дур кард. муло манаи ӯро баст. Нилуфар эҳсос кард ки баъди 3 рӯзи ҷонканӣ модараш осуда ин оламро тарк кард. чунки дар дуньё чизе беҷавоб нест.